Мо кор омадем, мо рӯзаро чӣ хел мегирем? Ба хотири як моҳи коритон ина бигзор шумо $1000 ёфтед. Лекин шумо медонед ки миллиард миллиард савоб ай даст додед. Миллиард миллиард савоб. Ба $1000 шумо бигем тамоми савоба иваз кардед. Дар як моҳ бародари азиз, асҳоби пайғамбар хонаҳошон дар меҳмон шид мешиданд, ба ғайри як гӯем зарфта об ҳеҷ надоштан бихӯранд. Пайғамбар мо мега ҳафтае мешид ки мо ба ду чиз, бо ду чизи сиёҳ рӯзмона мегузарондем, яке об, яке хурмо. Агар мо ҳамун ин тайдона дар ин як моҳи Рамазон интихоб мекардем, даст май кор мекардем, хизмати худомо мекардем, дунболша Худо бо баракати дигар медод. Ой бо баъзеҳош ҳамин қадар номардан ки ин муллоҳо мастанд мега, ё меган. Хиёлшон ки дин дини муллоҳо ай. Хиёлшон ки шариата муллоҳо ҷорӣ карданд. Ин шариат шариати Худо ай. Фақат муллоҳо пуштибонӣ мекунанд. Бо ҳар мулло ҳам не. Бо муллое аст ки ба чени дили шумо гап мезанад. Барои худша хуб кардан. Лекин мо бародари азиз, Худои меҳрубон агар ҳамеша ҳамин инсоф мона дур накунам, мо хотири Худо ай хотири ҳама боло ай. Бисёри бародарои мо моҳи Рамазонро хӯрдан, ман кор мекунам. Ин Рамазон гузашт рафт. Ина то Рамазони дигар Худо донад, ту зиндаи, мурдаи, зиндаам ки бошӣ, ту чӣ қадр савоб ай даст дорӣ. Мега рӯзадор ба ду чиз хурсанд ай. Якум, кадом вақт? Вақте ки иза афтара фариҳа бифитри. Пайғамбар мега якум хурсандии рӯзадор ҳамие ки вақте соати рӯзашкоиш меяд. Бин дақиқаро нигаҳ мекунем, тезтар шавад, тезтар шавад, хурсандем. Ҳамин дастмонро та вақта дароз кардем, хурсандӣ фаромон мегирад. Як хурсандӣ. Дуюм хурсандиш иза лақия раббаҳу фариҳа бисавми. Дуюм хурсандиш мегӯям ки вақте Худо ҷамолша нишонаш медиҳад, мегӯянд ҳамин ҷамол ман нишон доданам ба хотири рӯзатай. Ана унҷа мега бо ба рӯза доштанаш хурсанд мешавад ки ман дар ивази рӯза доштанам ҷамоли Парвардигор медидам.